вохӯрии дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Ҳулбуки Восеъ дар даври 1/8 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд баргузор шуд. Ин вохӯрӣ бо пирӯзии футболбозони дастаи Ҳулбук ба анҷом расид. Футболбозони ҳарду даста дар нимаи аввали дидор бозии хуб нишон доданд ва борҳо ҳуҷумҳои головар ба сӯи дарвозаи ҳамдигар карданд, вале тӯб роҳи дарвозаро наёфт. Дар дақиқаи нӯҳуми нимаи дуюми бозӣ ба меҳмонон футболбозони дастаи Ҳулбук кушодани ҳисоб муяссар шуд. тӯбро ба дарвозаи Аҳлиддин Ҳабибуллоев бозигари дастаи Ҳулбук Баҳруман Азимов зад. дар идомаи бозӣ соҳибони майдон як фурсати хубро истифода карда тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон карданд, вале аз ҷониби довари марказӣ Қурбонмурод Шарифов дар ҳолати ғайрибозӣ дониста шуд. дар дақиқаҳои бокимондаи бозӣ футболбозони ҳарду даста якчанд имкониятҳои хуби голзаниро истифода бурда натавонистанд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид. ҳамин тариқ дастаи парвоз аз идома додани бозӣ дар мусобиқаи мазкур маҳрум гашт ва Ҳулбук ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфт. فکر میکنم بازی جالب گذشت. ما میدونیم که با دسته پرواز یک بازی خوب میشه، باز که پرواز در لیگ یک در مقام اول است. پیش که ما میدونیم که یک بازی مشکل میشه. خیلی که شما شاهد بودید یک بازی جالب شد، یک گلی که تقدیر بازی رو حل کرد. ما با ثمر رساندیم. با همین بازی فکر میکنم که دشوار هم بود، لیکن بازی خوب گذشت. دسته ما نهایت خوب بازی کردن، هر دو دسته مبارزه بردن، بازی خوب نشان دادن، مهمانان غلبه کردن، آنها رو با برد تبریک میکنیم. در آینده با آنها میخواهیم که موفقیت به دست بیارن. вохӯрии дастаҳои эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва клуби марказии варзиш Артиш дар даври 1/8 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор шуд. ин вохӯрӣ бо пирӯзии дастаи эсхата ба анҷом расид. ягона голи легионери дастаи эсхатаи шаҳри Хуҷанд Сардорбек Хурсандов ин тимро ба марҳилаи якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон бурд. дастаи клуби марказии варзиш Артиш аз идома додани вохӯриҳо дар ин мусобиқа маҳрум шуд. ёдовар мешавем ки аз байни 16 даста 8 дастаи пурқувват ба даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон рохат мегиранд. با تیاری آمده بودیم و خیلی شما شاهدی بازی گشتید. بازی خیلی خوب بود، هم از دسته صاحبان میدان هم از دسته ما و مومنت‌های گلزنی خود را استفاده بردن نتونستیم. از یک خطاگی دفاع استفاده کردن و گل رسیدن و با حساب 1-0 باختیم. Кубковые игры вы сами знаете, какая бывает. Вышли, играли. Момент создали, не забили, пенальти не забили. Конечно, расстроились, подбодрили ребят, чтобы во втором тайме вышли. Забили про пенальти, играли. Так случилось, забили мы. ТСК тоже хорошая команда. Не зря они на первом месте идут. Но сегодня счастья нашей стороны было, поэтому выиграли.